Ассалому алайкум, тамошобинони азиз. Ин барномаи навбатии Таҷикшоу Kids дар Салом ТВ ва бо шумо ман Баҳоваддин Ҳоҷиев. Дар ин барнома мо кӯдаконро даъват карда, ба онҳо саволҳои гуногун дода, фикри онҳоро мефаҳмем. Ҳамкори барномаи мо толори мардонаи Эверест. Мо барномаро оғоз мекунем. Ҳамин барои касал нашудан чо кунам дако? Чой гарм хӯрдан дако. Чой гарм. Бо чо кунам дако? Шуд. Шуд? Чой гарм хӯрда гардам касал намешавам? Не. Шумо ягон мултика нағз медид, не? Чӣ хел як мултикое? Принсесса. Принсесса? Баландтар гап занед, а? Принсесса бо мимимишка. Мимишка? Чӣ хел ва мултики? Мултики зӯр. Зӯр не? Дунишам мишка мефиқад? Дунишанда одамаша. Одамаша? Ва дар бори чӣ мултик? Дар бори вай, дар бори вай телевизор. Телевизор? А дуруни телевизор мебинед, бо вай дар бори телевизор. Хеме? Эй, одамо чу аядриши хафа мешавад, медонед, не? Чу, э? Ин ҷо намебурад, хонаш мечина, то бӯш оне хомера, ча бо соне бедбидан хомера, соне омайдзе, соне мехезду ужин мекунад, соне обед мекунад. Ҳам ба соне хафа мешавад, а? Шумо ягон кас хафа кардагиме ё хафа шудагиме ягон кас шумо? Ҳа. А ким хафа шудаги шумо? Кӯча намебурад ку. Хафа шудидме? Зиқ шудидме ман чу кӯча намебуроид ките? Ҳар дафъа зиқ мешидме? Сон кӯча мебурорам охи? Ябо ябо кӯча мебурорам. Ябо ябо? Хелтар рӯз дароз кӯчаам бошидме? Ҳам хунукба одамо намебуро, хунукба одамо мебуро, галбеям мебуро, ҳам мебуро, сони мани аям аям кӯча намебурора. Кӯча намебурорам? Шумо бурорид мегӯед, а сони? Сони мебурорам. Хафа нашавед. Як як набуро гуфтаншон даҳкорде хонуям шиште. Вайме? Шумо маймуно медонед, не? Ҳа, маймун. Маймун зе назм бена? Вай ойче. Чи? Ойче. Ориче? Не. Ойче хома. Ойче? Не, ойче хома. Ориче хома? Ҳа. Мехоҳем оричи хома гуфтид? Ой не. Ойчи хома. Олуча, олуча гуфтид, а? Олуча хома наз менаде. Ой фаҳмидидме? Ори фаҳмидиам де ман. Ман олуча гӯед ори фаҳмидиам. Узр мебахшед. Сахт гап нест. Ҷан накунед ҳозир. Ҷан намкунед ме? Не. Банана наз намебинад ме? Банана наз мебинад. Ҳама наз мебинад, ман банан шумдагиде маймуна. Шумо банан наз мебинед? Банан зӯр, а? Хонтан ҳами дарахти банан ҳайме? Ҳайме? Не. Ои шафтолу кадост. Шафтолу кадост? Сон баъди шафтолу банан мекунад, а? Сон банан канда мехӯред. Сони себ пайдо шавад банан мекунад. Ҳа, бо чӣ мекунад? Колбаса. Колбаса мекунад? Себча мекунад. Себча мекунад? Ҳа. Банани колбаса дод чӣ будааст? Аз ҷо гирифтам? А бозор. Бозор мефурӯшад? Ман биям гӯё ман акта гирам рафта. Хонамонда агар ба акта дарахти колбаса дор бошад зӯр де. Намехаридам? Мехарим. Серамда мехаридми? Дестонда гург биёд. Ягонта ами баччаҷой гӯед, ман амна гирон мебурам қатин. Ягонта бемаънише. Ҳам ким мегӯед? Ва нозанин бемаъни. Нозанин ҳамаи мезанад, чунки Мороза навсодами ҳамаи чизошу хӯрда докади ҷанги мешад. Маймуни мешиносидми? Медонидми? Чизе назм бинад маймун? Банан. Банан? Чун банан назм бинад? Чунки дилаш мечад. Дилаш гушна монад, маҷбур банан мехӯрад. Чун не банан атайно бодиринг не ё боқлаҷон не? Маймуно тарбуз мехӯрад. Маймуно тарбуз мехӯрад? Не охе? Тарбуз, харбуз, зомбуча. Зомбуча намехӯрад, тарбуз мехӯрад. Ман акам чида донистӣ ки тарбуз хӯрд. Зӯр мехӯрад ин тарбузе? А бананам зӯр ми? Дасташ гирифта. Дасташ гирифта? Шумо тарбузи назм меред, не? Бозорба мефурӯшад. Ҳозир буромдагими тарбуз? Ҳа, буромда сабо кам шудааст ку. Ҳами вайми? Зе мегӯяд? Хонтон ба якта худтон монед. Дадотон бираванд, буватон бираванд. Хонтон ҳеч ким нест, рӯзи дароз нест ҳеч ким. Шумо чо ка мешинед? Гир карда мешинам. И чо гиря мекунед? Ман майда ку. Агар 5 мешавам, бо калон мешавам, гир намекунам. 5 солги уже гир намекунад, а одам? Не. 4 солги гир мекунад. Мактабатон ба гург биёду. Гурги медонед, а? Гург биёду, ам ягон ту бача бемаъни сифтонаги гӯӣ. Ман гирон мебаравам. Гӯд номи кадомши мегирӣ? Номи Ғафуров Носирҷон мегирам. Ғафуров чи? Носирҷон. Носирҷон, чӣ? Ваша ҳамаи мезанад. Ҳамаи мезанад? Бача беодоб аст, де? Беодоб. Гург камна гирон биравад, а? Ҳа. Ҳа, мисли тинҷ мешавад, а, мактаб. Хонатон биёд чи? Хонам ҳеҷ каса наметиҳам. Ҳеҷ каса наметиҳам? Дарам даже намекушам гӯй. Аа. Молодец. Ҳамин шумо ягон каса хафа кардагиме? Ё ҳеҷ ким? Шумо ягон кас хафа кардагиме? Не. Не, а? Ҳамин чӣ одам арзиш хафа мешавад? Чунки вай гов зиқ мекунад, Гов зиқ мекунад? Гов фақат вай мезанад, шох мезанад. Шох ки мезанад, а? Якта гови сархи калонаш айгу, ҳамин шохаш нест. Апшти гов даст, ҳама хафа мешавад? Апшти гов хафа мешавад. Говаш набудиго чун хафа мешудааст? Гов несту хафа мешавад. Сена хафа мешавад, а? Наздикиёнда айку? Монда вай дута говмо буд, якта мишка, якта вовка буда. Фурӯхтагӣ. Мишкаи вовка? Вай, иққад номои хушрӯ монда. Ягонта номои тоҷикӣ намондаме? Не. Чӣ? Не гуфту? Не, не гуфту, номои русӣ мондам. Номои русӣ мондам не? Ӯрус даст демава? Вовка сюда гӯяд меомадми? Вовка сюда гӯяд меомадми? Не. Чӣ? Ё Вовка инҷо биё гӯяд сон меомадми? Не, як бор почкаш арғанчинга дармондагӣ буд, ба он вай када гирифтам. Чо када гирифтам? Вай почкаша қимдагидаги буд, амҷо вай када гирифтам, секин гирифтам. Секин ва почкаш нашикаст меохе? Не, вай почкаш устахон фақат. Трампун ба набуд то не? Ту гипска лангит ки монад буд. Не, вай почкаш намешкан. Намешканад, не? Не. Гипс карданам дар кор не, а? Не, вай гов омдаги буд рӯзи душанбе. Вай ман алаф додоски будам, кушолка хӯрд, бо алаф додам. Вай кардам де, фақирчу додам, фақирчи гирифтам, бо додам. Вай, сер нашуд ми гов? Хӯрдан гифт ме? Вай, сер шуду. Гуфт ки бо гӯшнамон ман бо додам. Гам мезадад шумо ки гов? Не, фақат ба мегӯяд. Фақат ба мегӯяд? Вай, говатон зӯр будааст, не, а? Ай фурӯхтагӣ. И фурӯхтоме? Бурафт мешавад. Адо якта якта Вовка бава хӯрам ва мишка бевақти бева хӯрам. Ягон бачачош намомне, невричошме? Петеми, Васими? Нестми? Ана намода якта майди чайде. Ва унда хона чашма даровардам, ундаги ҳар рӯз сад метиҳам ое. Вай, вай номаш зе? Вай номаш Маша. Машами? Ҳамаш ӯрус будааст, а? Бо шумо будам ман, Боваддин Ҳоҷиев. Ин буд барномаи Таҷикшоу Кидс дар Салом ТВ. Ҳамкори барномаи мо толори мардонаи Эверест. Дур наравед, филми тасвириро тамошо кунед. Хайр.